ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз 4 майи соли 2026 қарор дорем дар боғи мо, деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб, гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин Файзуллоҳ паҳлавон хест омад пеши мо бо мақсади харидани пекан. Мана ин пеканҳои мо аст. ҳозир Файзуллоҳро гап мезанем дар бораи дарахтҳои мо гап занад, барое ки баъзе обунучаҳо бовар намекунанд ки дарахтҳои мо чӣ гуна хушсифат асту дарахти 3 соларо мегӯяд ин 15 сола асту дурӯғ мегӯед. Файзуллоҳ, шумо аз мо чӣ харидорӣ кардагист? мо аз шумо чормағз, писта, гелос, бодом. ҳамин чормағзое ки дина данавор дар гурӯҳ партофтед, чормағзо бастагӣ, Чормағзо ҳамаш бастагӣ 250-300 та ҳамаш бастагӣ. кай харида будед? Пор нахаридагӣ. Пори на, яъне соли гузашта харидагӣ буданд, имсол чормағзо баст. Ҷура ҷон, вай чормағзои бастагӣ ба ҳамин мебурӣ ҳамаша, то қадр данами қадарша танаи кундара тоза мекунӣ. ҳамин қадар кунда анами қадар шавад, 1.5 метр кунда шавад, баъд аз 1.5 метр баъд панҷа занад. фаҳмидӣ? ҳозир чӣ харидани омадӣ? Ҳозир ҳамин чормағзои пекан я ним гектарда гирифтанӣ, я 50 дона гирифтанӣ. Бояд ҳамиё барем дар Шамсиддин Шоҳин нишонем. дар ҷои хунукаш ё гармтараш? Гармтаракаш. поёнтара воседа наздик? Бале, бале. дӯстони азиз, ҳозир мо 50 дона аз ҳамин пеканҳо мана бинед дар даруни халтаҳо ҳастанд. мана бинед ҳамааш бар кардагӣ аст, дар даруни халта ҳаст. мана ду донаи дигарашо бинед, як одам харидагӣ буд, ҳозир мо бурда хона мебарем, аз хонаҳомон омода мебарад. мана икал дар даруни халтаҳои дароз ҳастанд, дар даруни лой ҳастанд. ана мо иро ҳозир хона мебарем, аз хонаҳомон омода мебаранд. як донааш 130 сомонӣ, кадоми харидорӣ бошад, агар 988 30 59 99 988 30 59 99 муроҷиат кунад. мана бо ягон 100-150 ҳозир ин додари ман барад, агар бояд 50-100 донаи дигар мемонад. ҳамдиёрони азиз, марҳамат, пеканда биёед, пекан як донааш, як дарахташ як хоҷагиро мехӯронад, мепӯшонад. як тане 2-3 та гиред, беҳтарин 10 ба 10 мешонед. дар паноҳи худо бошед.